салом дӯстон, айни замон дар назди бозори Меҳргон қарор дорем. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Дар инҷо худи бозори Меҳргон ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошшона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 13 ошшонаш ҷойгир мебошад. Ман ҳамин ҳадӣ аст. Подъезди бино дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Ду хонага мебошад бо масоҳати 74 метри квадратӣ дар 13 ошшонаи бинои навастройка. Худи бино аз 14 ошшона иборат мебошад. Бино техпаспорт дорад. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Бо барқ, об ва отопление таъмир мебошад дӯстони азиз. Таъмири хонаам таъмири зебо аст дӯстони гиромӣ. Нархи хона бошад $76,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. Марҳамат дӯстони азиз, навормона шур мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳ, прихожая, роҳрав, чӣ қадр ки мебинед дар роҳрав чӣ қадр як шкафи калон аст. Инҷо якум ҳуҷраи истиқомати меҳмонхона, дуюм ҳуҷраи хоб, ошхона, дар инҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. Аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, резои хона чӣ қадр ки мебинед тарафи роҳи калон нигоҳ мекунад. Хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ, назди бозори Меҳргон. Дар наздикии хона аз ду тараф дута мактаб аст дӯстони азиз. Инчунин масҷид, боғчаи кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. видед чӣ қадар ҳамаи ҳуҷраҳо таъмири зебо доранд. ва ин бошад ошхона. дар ин ҷо ҳоҷатхона системаи вентилятсия дорад. дар ин ҷо бошад ҳаммом дӯстони азиз. нархи хонаро боз такрор мекунем. $76,000 савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Та боздид, ба рӯи кор, худо нигаҳбон.